истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд Ризқинисо Болтаеви 62 сола чанде пеш ба ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Дунёи мехр ариза навишта буд, то ин ки ин ташкилот барои ӯ кӯмаки моддӣ расонад. Ин зан соҳиби 3 фарзанд аст. Фарзандонашро оиладор намуда имрӯз яккаву танҳо зиндагӣ дорад. Бо мақсади гирифтани кӯмаки яквақтаина холаи Ризқинисо имрӯз ба ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Дунёи мехр омад. صاحبکارا و رحمت‌های کلام الهی عمرشان دراز شود، خیراتی که دیگرشان خدا به درگاهش قبول کند، اینایی هم الهی تن جانشان رو صاف کند و همیشه یادم بده گردن. лозим ба ёдоварист ки ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Дунёи мехр аз моҳи августи соли 2017 дар шаҳри Хуҷанд фаъолияташро ба роҳ мондааст. То ин дам шаҳрвандон аз оилаҳои камбизоат наздик 300 нафар ба ташкилот аризаи худро пешниҳод намуда буданд. Аз ҷониби ташкилот аксарияти аризаи шаҳрвандон мавриди баррасӣ қарор гирифта, ба ин оилаҳо кӯмакпуливу маблағ барои гузаронидани ҷарроҳӣ расонида шудааст. иқдоми навбатии ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Дунёи мехр ин навбат ба муносибати иди ниёгон ҷашни Сада рост омад. ташкилоти ҷамъияти Дунёи мехр ҳамеша тасмим мегирад ки барои оилаҳои камбизоат кӯмаки худро расонад. аз ҷиҳати маводи хӯрока, ҷарроҳӣ, хонадор намудани ятимон ва дорупулӣ ҳар моҳ кӯмак мерасонем. имрӯз тасмим гирифтем ки бахшида ба иди Сада ба 120 нафар оилаҳои камбизоат бо маводи хӯрока кӯмак расонем. имрӯзҳо кам нестанд нафарони маъюбу бепарастор ва яккаву танҳо ки барои дастгирии мардум ниёз доранд. ба ин табақаи аҳолӣ давлату ҳукумат ҳамеша таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. Нури Эргашева низ аз шаҳри Хуҷанд аст. ӯ маъюби гурӯҳи дуюм мебошад. Нури Эргашева мегӯяд ки таи 2 соли охир ташкилот оилаи онҳоро бо лавозимотҳои хӯрока дастгирӣ менамояд. من همین جواب برای خط میستم صاحبکارا و رحمت همین و دستگیری کردگیشان و همهشان و رحمت عمری دراز بینن صاحبکارا همشان الهیم وای شونو بو موها باینکا همه موها یاردم کریستن. ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Дунёи мехр дар якчанд мағозаву бозорҳои шаҳри Хуҷанд қуттии хайриявиро гузоштааст ки минбаъд низ барои тақсимоти маводи аввали ниёзи мардум, муолиҷаи беморон ва кӯдакони маъюб дастрас карда мешавад. касоне ки ба мо кӯмак карданд ба онҳо миннатдори худро мерасонем. ташкилоти Дунёи мехр ҳамеша қуттиҳои хайриявии худро дар мағозаҳо, беморхонаҳо ҷойгир кардааст. мехоҳам аз шаҳрвандон ки одамоҳои хайрхоҳ ба мо кӯмак расонанд ва хайри худашонро ба қуттиҳои хайриявии худ саҳмашонро гузаронанд. хуб мешуд ки аз ҳоли ин табақаи аҳолӣ на танҳо давлату ҳукумат, балки ҳар як фард то қадре бохабар гардида аз ҳолу аҳволи онҳо пурсон шавад. зеро мегӯянд ки дунё бо некӣ пойдор асту накӯкорӣ хоси ҳар як инсони комил. гузориши Парвина Аҳрор ва Нодирина Симзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.